салом ба ман баъзи вақтҳо бародарон ва хоҳарони масеҳӣ мегӯянд, ки илтимос барои ман дуо кун, ба ман маблағ дар кор, инқадар пул дар кор ва хостам аз ҳаёти худам каме нақл кунам, ки дар ҳаёти шумо муъҷиза шавад, ки ҳақиқатан дуоҳо фақат ин хел дуое, ки мумкин худо метиҳад, хости худо бошад, метиҳад, наметиҳад набошад, балки аниқ донем, ки худованд барои шумо муъҷиза дорад. ва чизе ки нақл карданӣ ҳастам, ҳозир худо ба шукр дар ҳаёти ман фаровонӣ ҳаст, аз ҳеҷ чиз камбудӣ надорам. Лекин вақте ки одамо мегӯянд, ки барои ҳолати иқтисодии ман дуо кун, ё ин ки ҳолати вазнини иқтисодӣ доранд, ман онҳоро хеле хуб мефаҳмам. Барои чӣ? Барои он ки худам ҳамин ҳолатҳоро аз сар гузарондам. Вақте буд, ки агар дар сари дастурхонам нон ва шакар бошад, ин як хушбахтии калон буд. рӯзое буд, ки ҳеҷ чизи хӯрданӣ надоштам. рӯзое буд, ки роҳкиро надоштам ва бояд мисол университет мерафтам, хона бармегаштам ё калисо мерафтам, шаҳрро ин тарафу он тараф пои пиёда роҳ мегаштам. пас ин рӯзҳоро ман аз сар гузарондам ва монанди онҳое, ки имрӯз аз ҳолатҳои мушкили иқтисодӣ мегузаранд, ман ҳам аз ҳамин мушкилӣ мегузаштам, вале чӣ хел баромадам ва чӣ шуд? ҳамин чизро нақл мекунам, ки як китоб тарҷима мекардам. Китоб аз дар бораи имон буд, дар бораи дуо буд ва ҳамонҷо бисёр чизе, ки ба ман сахт таъсир расонд. Мегӯяд, ки дар китоби Матто 21, агар хато накунам 21, 22, ҳамонҷо навишта шудааст, ки Исо тарафи маъбад мерафт ва гӯш нашуд. дарахти инҷирро дид. Вақте ки пеши дарахти инҷир рафт, ки чизе ёфта хӯрад, ҳеҷ чиз набуд, мева надошт дарахти анҷир ва навишта шудааст, ки ҳанӯз вақти анҷир набуд, яъне ҳанӯз вақти пухтани анҷир набуд. Бояд, ки анҷир дар шохаҳои дарахти анҷир мешуд. ин хел набуд, ки вақташ гузашту ҳеҷ чиз намонд. лекин набуд, мева набуд ва Исо гуфт, ки бигзор аз ту дигар ҳеҷ кас ҳеҷ вақт мева нахӯрад ва онҳо рафтанд. ба фикрам дар китоби Марқус ҳам ҳаст ҳозир дар боби, агар хато накунам, 11 ҳамин нақл дар ҳарду ин хушхабар нақл шудааст. ва вақте ки онҳо рӯзи дигар аз ҳамон ҷо мегузаштанд аз ҳамон роҳ ва Петру шогирди Исо ҳамон дарахтро дид, ки бо бехаш хуш шудааст ва гуфт, ки устод, бин ин дарахте, ки ту лаънат кардӣ, бо бехаш хуш шудааст. ва дар ҳамин ҷо бисёр чизи муҳим Исо ёд медиҳад. мегӯяд, ки имони худоро дошта бошед ва агар имони худоро дошта бошед, шумоҳо ҳам метавонед ҳатто ба ҳамин кӯҳ гӯед, ки бархез ва ба дарё худро партов ва дар ҳамин гуфтаи шумо мешавад. ва ҳар чӣ дар имон талаб мекунед, донед, ки аллакай гирифтед. ва ҳамон ҷо мегӯяд, ки дар юнонӣ гуфта намешавад, ки донед, ки як рӯзе мегиред. донед, ки аллакай гирифтед ва он вақт он аз они шумо мешавад. яъне ки ман фаҳмидам, Петрус бовар кард вақте ки бо чашми худ дид. бисёр одамо ҳамихе боварӣ доранд вақте ки бо чашми худ мебинанд. ба ман пул дар кор, ба ман шифо дар кор, ба ман ин дар кор. ва то вақте ки ҳамин чиз дар олами ҷисмонӣ маълум нагардад, онҳо гуфта наметавонанд, ки ман ҳамин чизро дорам. вале имони худо дигар хел. худо чӣ хел? боварии худо чӣ хел? боварии худо ба суханаш аст. вай мегӯяд, ки ман мегӯям, медонам, ки ҳамин чиз мешавад. ман агар амр кардам, амри ман мешавад. ва Исо мегӯяд, ки шумо ҳамин хел имон дошта бошед. донед, ки агар дар олами рӯҳонӣ шумо дуо кардед, хостед, ҳамин чиз мешавад. ва пеш аз он ки чашматон мебинад, дар дили худ аниқ донед, ки мешавад. ва баъд аз ин ки ман ҳамин чизро хондам, фаҳмидам, ҳамин хел воқеа шуд. барои ман пул дар кор буд. барои он ки зимистон тамом мешуд, баҳор меомад. барои баҳор ман либоси дуруст надоштам. бояд ки либос мехаридам. асосан ҷампар, як ҷампар надоштам. баъд дар оилаи мо ҳамин хел буд, ки падару модарам гуфтанд, мо мошин мефурӯшем. хеле буҳрони иқтисодӣ буд. мо мошинро мефурӯшем, пули мошинро мегирем, ба ҳамми шумо сару либос мехарем.
ماشینро фурӯхтанд ва гуфтанд о як имконият ҳаст ки аввал ин пулро ба муомилот дарорем, камтар фоида бенем, ана баъд чиз мехарем. ба муомилот дароварданд, буҳрони иқтисодӣ, он пули мошин қолин шуд ва барои харидани сару либос ҳеҷ пул намонд. Ба ман саҳар бедор шудам аз хоб як рӯз ва ҳаррӯза дуои ман барои чиз нест, ҳаррӯза барои парастиши худованд, барои суҳбат бо худованд. Вақте ки худовандро парастиш мекардам, ва ҳамин исо гуфтааст ки аз худованд метавонед ки нони ҳаррӯзаатонро, ризқи рӯзиатонро талаб кунед, ки либос сару либосам ба ҳамон ҷо дохил мешавад. Ва ман гуфтам худованд 2 ҷампар дар кор. ва амиро ки гуфтам, худованд ман аз ту мехоҳам, ва дар ёдам буд ки ҳамон лаҳзае ки дуо мекунӣ, дон ки худо ба ту додааст, амиро қабул кун бо боварӣ. дар дилам ҳамин боварӣ пайдо шуд. гуфтам худованд ман медонам ки ту бовафо ҳастӣ. Агар ту дар каломи худ ваъда додӣ ки агар ман бо боварӣ ҳамон лаҳзае ки бо номи Исо талаб мекунам дода шудааст ба ман, ин хеле ки як рӯз дода мешавад, аллакай дода шудааст дар олами рӯҳонӣ, ман ҳамиро қабул кардам. баъд сари дастархон нишастем. Вақти ноништа буд, модарам аз ҳамаи мо узр хост. Гуфт ки бубахшед, мо ваъда дода будем ки ба шумо сару либос мехарем, лекин худатон мебинем ки пулҳои мо ин хел дар қоли монд, пул надорем. ва ҳамон лаҳза ман гуфтам ки ба модарам гуфтам ғам нахӯр. хай модар шумо мегӯед. гуфтам ғам нахӯред ки ман ин саҳар дуо кардам, худованд ба ман ҷампар метиҳад ё пули ҷампарро метиҳад. ва модарам ҳамин хел нигоҳ карданд ки бо табассум, лекин дар чашмашон дида тавонистам ки бо як нобоварӣ ки о бечора духтарам аз ночорӣ ба чӣ ҳолат афтода. ха рӯз гузашт, чанд рӯз гузашт. ва як рӯз ки калисо меравам, рӯзи якшанбе, як бародаре омад, гуфт медонӣ ман имрӯз ман ҳамин рӯзо аз Тошканд баргаштам. дар Тошканд яке аз бародарони масеҳӣ ки фақат маро мумкин дар калисо як бор дида буд ва ӯ ҳам яке аз роҳбарои калисои Тошканд буд, дар дилаш худованд гуфтааст ки ба ман пул фирсонад. ба ӯ мега як конверт дод. дар конверт гуфт ки анамин чизро вай барои ту равон кард. конвертро ки гирифтам, кушодам, пули узбекӣ. хона бурдам, гуфтам модар ана бин худованд ба дуои ман ҷавоб дод, дидӣ ана инҷо пул ҳаст барои ҷампари ман. баъд рафтем бозор. вақте ки пулро иваз кардем ба тоҷикӣ, пули 2 ҷампар буд. мо дар бозор рафтем ва ман 2 ҷампар харида тавонистам. яъне ки вақте ки мо чизе ки ҳанӯз надорем дар олами ҷисмонӣ, лекин аз падари осмонӣ хостем, ҳамон лаҳза метавонем донем ки дошта бошем. лекин ҳамин имон аз куҷо пайдо мешавад? Ҳамин боварӣ. ин бовариро чӣ хеле ки мо барои як таваккал кардан барои як одам, ки мо тавонем ки ба ҳамин одам таваккал кунем, бояд ки мо ин одамро аввал шиносем. мо наметавонем ба одаме ки аз кӯча меояд бовар кунем якбора. мо ба касе бовар мекунем ки ӯро мешиносем ва мебинем хислаташ чӣ хел аст. агар дидем ки ҳамин одам ба ваъдааш ҳамавақт бовафо ҳаст, гапи гуфтаашро иҷро мекунад, баъд мо вақте ки ӯ як ваъдаи дигар метиҳад, қавл метиҳад, мо медонем 100% ҳанӯз ҳоли иҷро нашуд, вале дили мо пур аст. ҳамин хел бо худованд ҳар рӯза дар парастиш, дар дуохонӣ, бо хондани калом ӯро мешиносем, лекин вақте ки дар дуо аз ӯ хоҳиш мекунем, ҳамон лаҳза бояд донем ки аллакай гирифтем. ва вақте ки ин дар дили мо ҳаст, баъд вақте ки мо суҳбат мекунем, мо бо шубҳа гап намезанем, бо шубҳа суҳбат намекунем. ва як дигар воқеае ки дар ҳаёти ман рӯй дод, ман мехостам ба конферонс дар Шветсия равам. пул набуд. аз ман фақат як моҳа маоши ман $100 буд. ва ин $100 ракиро, иҷораи хона, хӯрду хӯрок, сару либос, тамом. ба ҳеҷ чиз намемонд ки камтар ақлан пасандоз кунам. баъд вақте ки конферонс рафтанӣ будам, дар як ҷои фикри ман
амихе буд ки пеши хориҷо гӯям мумкин дар дили ягон касе аз онҳо хоҳиш пайдо мешавад ки сафари маро баракат диҳад бо маблағ. баъд дар пеши як нафар гуфтам ки ман дар дилам ҳаст, хоҳиши сахт ҳаст ва дуо мекунам ки ба конферонси Шветсия равам. баъд вай бародари аз Шветсия буд ва гуфт ки чӣ хел хуб, фикри хуб, ту қарор кун. ту агар қарор кунӣ, худованд ҳамашро метиҳад. ман табассум кардам, раҳмат гуфтам, аммо дар фикрам аз ин ҳеҷ чиз набаромад. ба як меҳмон омад аз Шветсия, дигар касе ки сухан мегуфт, ман тарҷима мекардам барояш. дар вақте ки дар як ҳуҷра алоҳида боз вақте ки чой мехӯрдем, ҳамунҷо суҳбат мекардем. гуфтам мақсад дорам ки дар конферонс ба Шветсия биёям. ва хурсанд шуда, биё зур, мо пас туро дар Шветсия вомехӯрем. тамом. аз вай ҳам ҳеҷ садое набаромад ва ман гуфтам ки аз ин ҳам ҳеҷ садо набаромад. ба якчанд моҳ гузашт, наздик аллакай ба вақти конференсия 2-3 моҳ монда буд, лекин аз ҳеҷ ҷо ҳеҷ садо, ҳеҷ бӯи умед набуд. баъд вақте ки дуо мекардам, шикоят кардам, гуфтам худо барои чӣ нест, барои чӣ ман мехоҳам ба Шветсия равам. ва ҳамонҷо ман ҳис кардам ки худованд гуфт, ту ба куҷо таваккал кардӣ? ту аз кӣ умедвор ҳастӣ? ва ҳамонҷо бояд тавба мекардам. ман гуфтам худованд мебахшӣ, ҳақиқатан ман аз хориҷо умедвор шудам, ман аз ҳамин кас умедвор шудам. бахш маро, ғайри ту дигар аз ҳеҷ кас умедвор шудан намехоҳам. бигзор аз тарафи ту биёяд ва фақат аз ту биёяд. ман ба ту таваккал мекунам. аз ҳамун лаҳза ки вақте ки дуо кардам, ҳамихе бовариам мустаҳкам шуд ки бояд Афғонистон мерафтам, бояд Хуҷанд мерафтам, ки падару модарамро аз Душанбе Хуҷанд мерафтам, медидам. $80 пул пасандоз ҳам не, бародарам ба ман дода буд $80. $80ро фикр кардам, инра пасандоз кунам ё равам Хуҷанд пеши падару модарам, хабар гирам онҳоро. лекин як тарс омад. гуфт ки ҳоли ту ҳеҷ пасандоз надорӣ. баъд як фикри дигар аз рӯи муқаддас омад ки гуфт ки хай, ту ҳамин $80ро пасандоз мекунӣ, ба сафари ту ба Шветсия ҳеҷ чиз $80. пас агар умеди ту худо ҳаст, пас кореро кун ки кори дуруст аст. падару модарро хабар гирифтан кори дуруст аст. агар аз тарафи худо биёяд, худо метиҳад, бе и ҳам метиҳад. аммо агар аз тарафи худо набошад, и пасандози ту бефоида. баъд ман мехел кардам. баъд диде, ман намегӯям ки пасандоз ҷамъ накунед, лекин бояд ки худоро гӯш кунед. ман худоро гӯш кардам. рӯи муқаддас ба ман гуфт ки Рӯҳулқудус гуфт ки рав, Хуҷанд рав. баъд рафтам, падару модарамро хабар гирифтам. вақти хуб буд, худованд баракат дод. вақти душанбе баргаштам, сафар ба Афғонистон дошт. арз доштам ки равам Афғонистон, пул набуд. дуо кардам, худованд ман медонам, ман мехоҳам Афғонистон равам, боз ҳамонҷо бо дӯстои худ вохӯрам, барои Афғонистон дуо кунем дар Кобул. ва ҳамин вақт як хабар меояд ки амон як ташкилот барои фирсондани як даста тим маблағашро ҳамашро медиҳад ва номи ман ҳам дар ҳамон даста буд. онҳо ҳами маблағамро доданд, ман рафтам, омадам. баъд вақте ки конферонс бояд мешуд, боз наздики ҳамун рӯзо на виза доштам, на пули билет доштам барои самолёт. як рӯз боз тарсу шубҳа омад. лекин саҳарӣ вақте ки бедор шудам, гуфтам худованд, ман аз таҳти дил мехоҳам туро парастиш кунам. не аз барои виза, не аз барои агар шуд нашуд фарқ надорад. ман туро дӯст дорам, ман туро мехоҳам парастиш кунам. ва вақте ки ҳамихе парастиш мекардам, ҳамихе дар ҳузури вай омадам ки имонам бақувват шуд. имонам гӯем ки як азим ҷусса калон шуд. ҳамихел имон пайдо кардам ки ҳақиқатан тайёр будам бовар кунам ки кӯҳҳо чапа роста мешавад. ҳамин ки аз ҳуҷраи худам баромадам, як дугонаи ман
ба ман нигоҳ кард, гуфт ки аз парастиши ту ман фаҳмидам ки ту ҳатман Шветсия мерӣ, аллакай ҷавобатро гирифтӣ. ман гуфтам ки дар парастиш ҳамихе ба ҳузури худованд наздик шудам ки имонам мустаҳкам шуд. барои ҳамин ман як чиз фаҳмидам ки барои мустаҳкам кардани имон ягон хел формула ин қадам нест. фақат давом метем ки худоро шиносем, худоро дӯст дорем, гуфтаҳои худоро иҷро кунем, итоат кунем ва ӯ худаш ҳамин имонро дар дохили мо калон мекунад, рушд мекунад ва рушд медиҳад ва мо имонамо то ба дараҷае мерасад ки таваккали мо ба худованд он қадар калон мешавад ки барои иҷро кардани хости худо ҳеҷ чиз монеъ намешавад. барои ҳамин ман хостам аз ҳамин ҳаёти худам камтар нақл кунам. мумкин барои шумо ин як рӯҳбаландӣ мешавад, як имони шуморо ҳам бақувват мекунад. фақат дар ёд доред ки худованд вақте амр мекунад, мегӯяд, ваъда медиҳад, вай бо вафо аст, вай иҷро мекунад. ҳатман бештар аз 20 сол аст ки ман дар ин роҳ, дар имони исои масеҳ ҳастам. ҳеҷ вақт як рӯз пушаймон нашудам ва як рӯз ҳам надидам ки худо бевафо бошад. худо бовафо ҳаст ва исои масеҳ ваъдаашро иҷро мекунад. барои ҳамин вақте ки вай ваъда кард ки ҳар чӣ ба номи ман талаб кунӣ ба ту дода мешавад, яъне ки агар ту бо исо бошӣ, аз номи вай, агар аз худованд бихоҳӣ ягон чиз дода мешавад. ва мунтазир шудан дар кор не, лаҳзае ки чашмам мебинад. пеш аз он ки чашмам дид, дар дилам ман бояд 100% аллакай донам ки худо дод. ҳоло ман бо чашмам намебинам, бо дастам ҳоло қапида ламс карда наметавонам, лекин худо дод. пас ман соҳиби ҳамин чиз ҳастам. ва исо дар як ҷои дигар ҷо боз гуфт, касе ки дорад ба вай боз дода мешавад, лекин касе ки надорад, ҳатто чизе ки фикр мекунад ки дорад, аз вай гирифта мешавад. яъне ки агар ман дар дохили худ, дар дилам медонам ки ба ман дода шудааст, ҳамин чиз ба ман дода мешавад. барои мен ва ин на фақат барои пул, маблағ, барои ҳама чиз аҳамият дорад. барои ҳама чиз. шифо ҳам ҳамин. пеш аз он ки аллакай ҳис мекунам, не, лаҳзае ки ман дуо кардам, медонам ки худо ба ман шифо бахшид ва ҳамин шифоро ман эълон карда метавонам бо боварӣ. вале бозам ин хел нест ки ман аз ман бояд ҳаминро эълон кунам. дар дил боварӣ нест, лекин бо даҳан ман пучу холӣ мегӯям. ин хел не. вақте ки ман бо худо вақт мегузаронам, каломашро мехонам, ӯро парастиш мекунам, бо имондорони дигар суҳбат мекунам, рафту омад дорам, имони ман калон шудан мегирад. ва барои ҳамин барои имон калон шудан бо исо якҷо наздик гаштан дар кор. лекин вақте ки дуо мекунед, аллакай фикр накунед ки ҷавоб ҳамон вақт меояд ки бо чашм мебинед ё бо даст ламс мекунед. ҷавоб ҳамон вақт меояд ки дар ҳузури худо аз ӯ талаб кардед. чӣ хеле ки исо гуфт ки имони худоро дошта бошед. петрус дид, бовар кард. исо гуфт, бовар кард. барои ҳамин худованд шуморо баракат диҳад ва мехоҳам ки дуоҳои шумоҳо бо қувват ва таъсирбахш бошад, то ки худованди падари осмонии мо ҷалол ёбаду хурсандии шумо комил гардад. То дидан.